наздикони акмалшамс сокини деҳаи эргаши ҷамоати бӯстонқалъаи ноҳияи бохтар даъво доранд ки кормандони комиссарияти ҳарбӣ фарзанди онҳоро маҷбуран ва бо таври латукуб ба комиссарияти ҳарбӣ бурдаанд. онҳо мегӯянд ки бар асари латукуби ин ҷавон дар шӯъбаи ҷарроҳии асаби беморхона бо номи Бурӣ Воҳидови шаҳри Қурғонтепа бистарӣ шудааст. акмал шамсови 28 сола ба гуфтаи хонаводааш даҳмард ё гӯсфандпарвар буда ва аз ин ҳисоб ба хонаводааш кӯмак мерасондааст. мақомоти маҳаллӣ мегӯянд ки ӯ 8 сол боз аз хизмат дар артиш сарпечӣ кардааст. Саид Муҳаммад Шамсов, амакии Акмал Шамсов, рӯзи 22 октябр дар заминаи шарҳи ҳодиса ба радиои Озодӣ гуфт ки соати тақрибан 3 рӯзи гузашта ҳудуди 8 нафар кормандони комиссарияти ҳарбӣ Акмалро дар наздикии мактаби рақами 38 латукуб карданд. Аҳмад Ашуралиев, комиссарияти ҳарбии ноҳияи Бохтар, дар суҳбат бо радиои Озодӣ даъвоеро ки дар вақти ҷалби як ҷавон ба сарбозӣ ба миён омадааст тасдиқ кард. аммо гуфт ки дар вақти ҷалби Акмал Шамсов кормандони онҳо ҳузур надоштанд, балки даъват ба артишро кормандони ҷамоати деҳоти Бӯстонқалъа анҷом доданд. дафтари матбуоти Вазорати Мудофиаи Тоҷикистон дар робита ба ин ҳодиса гуфт ки сабаби аслии рух додани ин ҳолатро таҳқиқ намуда ва сипас онро шарҳ хоҳад дод.